Honda CR-V соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин, 4 паҳроникои қафо. дохили салон, 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD-плеер дорад, монитор, мультирӯл, рӯлош лифт. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. мотор 2.4 сӯзишворӣ бензин. расходаш 8 мегардад дӯстони азиз. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 900 04 40. Hyundai Avante соли барориш 2013. 4 паҳроникои пеш, намуди берунаш, чор паҳроникои қафо дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, oynacho'yi peshash elektronika, коробкаш автомат, титроник, 2 сиденияи пеш гармухнук дӯстон, обогрев сидений, охлаждений, бортош компьютер, CD-плеер дорад, мультирӯл, рӯлош лифт, пробегаш, клитош старт стоп. пробег чипаш нест устос. боз ин сиденияшам лифт. кожаный салон дӯстон. ин ҳолати салони қафои мошин. салони қафошам обогрев сидений дорад. мотор 1.6 CDI мебошад. сӯзишвориш бензин. ҳолати мотори мошин. ин расходаш чӣ қадар ко? 7 литр. расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 644 40 00. Volkswagen Golf соли барориш 2012 дӯстон. намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин. ҳозир қафошам 4 паҳроникои қафо. дохили салон 4 электропакет, центр замок, oynacho'sh elektronika, коробкаш автомат. пробегаш 217 000 километр пробег. мультирӯл, рӯлош лифт, сиденияшони гармухнук, CD-плеер дорад. ҳама наворотош ҳаст дӯстон. ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотораш 1.6 сӯзишвориш дизел будааст. нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 900 04 40. Lexus 250 соли барориш 2007 дӯстон.
دو پهلوانیکای پیش نمود بیرونش نمود از کفای ماشین این 4 پهلوانیکای کفا داخل سالن 4 الکتروپاکت سنتر زمک یعنی آینه چاش الکترونیک دوستان коробкаш автомат титроник сиденьёш гармухнук полный наворот мультирол рулёш лифт Яка YouTube нафред бо? килташ старстоп Неми? Wi-Fi штон хошуни. این هولت سالونی قفای ماشین мотор 2.5 سوزشوارش بنزین нархи ماشین 105000 сомон با савдо мешавад телефон барои маълумот 92 900 04 40 Hyundai Tucson соли барориш 2010 ماشین وگان میباشد نمود بیرونی ماشین نمود از کفای ماشین 4 پهلوانیکای کفا دوستان عزیز داخل سالن 4 الکتروپاکت سنتر زمک آینه چاش الکترونیک коробкаш автомат титроник 2 сиденьёи пеш обогрев сидений монитор дорад CD плеер дорад ҳама наворотҳои ин замона мултисалони мошин сиденьёш кожини сиёҳ мебошад яъни ҳолтисалони қафои мошин ёдовар мешавем сиденьёи қафоашам обогрев сидений дӯстон ҳолаташ хуб мотор 2 сӯзишвори дизел ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 125000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 900 04 40 Infiniti соли барориш 2008 دوستان عزیز من این نمود بیرونی ماشین یادآور میشیم حجتاش 1 سالینه من این نمود از کفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخل سالن 4 الکتروپاکت سنتر زمک коробкаш автомат дутта сиденьёи пеш обогрев сидений инҷа CD плеер дорад монитор дорад ҳама наворотош ҳаст калиташ старстоп дӯстон ҳозир пробегишам мефаҳмем чип нест бустаҷа сиденьёш лифт бо сиденьёш кожини мебошад инҷа люкам дорад якоя ба ҳамто пробегишам фаҳмед ин ҳолати салони қафои мошин бисёр ҳолатош хуб пробегаш 85000 километр дӯстон мана пробег мотор 3.5 сӯзишвориш бензин расходаш 15 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 80000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 101 11 12